салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст анами намуд платьёи новинкаи аҷоибот фасони дубайст ки шолко омадай духтаро. Размери 48 та 56 рост? 46 та 52 духтарако. Нархошон 200 сомонӣ. Нархи донашай оптан гирем бояд чӣ арзон мекунем? И тараф ҳам ина духтарако чизе ки дар навор дидаистед 200 сомонӣ. Не пардуром духтаро вақт қиматтар ҳозир арзон кардем 200 сомон. Ани мубайншон бувай миёншон чӣ дорад? Банд дорад. Ремент гуфтибегапо. Ёям ҳам хир размерош ҳаста 200 сомонӣ духтаро. Не кадомаш махқулай марҳамат WhatsApp мон дар рӯи экран нависен. Ё ваяй белмандо. Ино шами шолкои дубайст ки нав омадаги. Я тамбур ай наздик нишон метем акай ғани фурем. Ина духтарако я чай наздик нишон метем бинен ин бовар кне бу ранги асосиш дар телефоном биризовия ҳам хе хушрӯай духтаро. Не хеле ремент такой вай дорад. Нашам нархои дастрас. Кристианка 200 сомон духтаро. Размери 46 52 ака. Ина духтаро хушрӯйма касе харидорай марҳамат. Фақат даставка қатия духтарако. Тамом.